расходи монолит дар болои ҳамин подвал дар 108.72 квадратни метр 0.20 сантиметр баланди монолита рехтаги, яъне ҳама материалуш бо нархи ҳозира ҳамро мо ҳисоб кардагем. Фундамини ҳамун хона бародарон ана ҳамин хел меояд. 4 хона, яъне инҷа бания дорад. Мисолан инҷа дари глаун мешавад ва дар комментарии ҳамин видео я ду вариант мемонум расходи стенара бо чӣ ҳисоб кунем. салому алайкум тамошобинон, салому алайкум подписчикон ва касоне ки моро тамошо мекунанд. бародаро, худованд дар моҳи шарифи рамазон ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. бародаро, имрӯз видео дар мавзӯи як хона мешавад. Як проекти хона подвал дора, монолит дора ва фундаментшай. ҳамира мо ҳамаша ҳисоб карда ба шумо гап мезанем. бародаро, расходи подвалша, фундаментша ва монолитша ҳисоб карда ба шумо гап мезанем. проектш ҳастай, ҳамаша мо расходша буровардагем. то ҳамун фундамента мо ҳисоб карда ба шумо гап мезанем. ана бояд чизи дигарам мегум бародаро, мо ҳозир ҳамира гап мезанем то фундамента ва дар комментарии ҳамин видео я ду вариант мемонум расходи стенара бо чӣ ҳисоб кунем. бо ғишти пухта, семенблок, пеноблок ва бо ғишти лоӣ. 4 вариант мешавад. кадом варианте ки лайки бисёр гирад, ба ҳамун вариант мо расходи стенара ҳисоб карда ба шумо гап мезанем. ин як бор сурати ҳамун фундамента ҳамун подвала бинен, бо суҳбат мекунем. чӣ хеле ки диден ҳамин сурата анамира мо расходша буровардагем. подвал 2 метр баландӣ шидаге, паҳмиш чилай. ҳамира ҳамаша гап мезанем. болош монолит мешавад. ана монолитшам расходша буровардагем. бо фундамент проектуш ҳастай, ҳамаша ба шумо гап мезанем. хай видеора тамошо кунен, ҳатман ба шумо маъқул мешавад. рафтем. сурате ки дар навор диден бародаро, анамия проектуш проекти подвалай мо амира ҳисоб кардагем ва расходи монолитша ҳисоб кардагем. ҳоз амира ҳама расходуша гап мезанем. бо фундаменти болош ҳастай, проекти хонаш ҳастай, расходи фундаментшам ҳисоб кардагем, гап мезанем. видеоро бо диққат тамошо кунем бародаро, ҳатман ба шумо маъқул мешавад. чӣ хел дидестен, дарозии хона 15.1 метрай ва паҳмиш 7.20. анамира мо расходша буровардагем. ана дарунуш 14.30 шидагей, ана паҳмиш 3 метр. дута ҳамин хел подвал мешавад, подвали калон мешавад. ана ҳамира ҳозир расходша гап мезанем. обши фундаменти подвал 117.8 квадратни метр шидагей, баландиш 2 метр, паҳмиш 40 сантиметр бардоштагиан ҳамин подвала. ана семент 105 халта рафтагей, 43 сомони сементи 500 моҳир 4515 сомон. ана арматур 80 дона рафтагей, арматури 16 кай 30 сомона як донаш 2400 сомон. шебен 3 камаз рафтагей 600 суми 1800 сомон. қум 4 камаз рафтагей 300 суми 1200 сомон. ана санг 5 камаз рафтагей 400 суми 2000 сомон. ана сим барои армирот кардани ҳаму даруни фундамент арматурора 15 килограмм рафтагей 15 суми 225 сомон. устопули бародаро як квадрати ҳаму фундамента 50 сомони рехтагиан 5890 сомон пули устопули шидагия.
общий расходи ами подвал гӯем бародаро 18030 сомон фақат дар подвал расход шуда, дар фундамини подвалш. Анаку мо расходи монолита ҳисоб мекунем. Расходи монолит дар болои ҳами подвал дар 108.72 квадратни метр 0.20 сантиметр баланди мо монолита рехтагиан. Арматура 380 дона рафтагиай 0.8, яъне арматури 8 ба қувватай 40 сомон як донаш 15200 сомон мешавад. ана семен 90 халта рафтагиай 43 сомони 3870 сомон. ана сим 25 килограмм барои армировать кардани аму арматура 15 суми 375 сомон. шебен 2 камаз рафтагиай 600 суми 1200 сомон. қум 2 камаз рафтагиай 300 суми 600 сомон. устопули бародаро 1 квадрати амура 30 сомони рехтагиан 108.72 квадрата 3261 сомонда пули устопули шидагиай. общий расходи ами монолити аму хона болош бародаро болои подвал ана 24506 сомон дар монолити аму хона расход шидагиай. ана мо мегзанем ба фундамини аму хона. ана фундамини аму хона бародаро ана михел меояд 4 та хона. ана инҷа бания дорад. мисолан инҷа дари глаун мешавад, медрои инҷа калидор мешавад. мана инҷа хонаҳо мешаванд. хел десен ҳамаш размерош ҳастай. и дар болои ами подвал мешавад. ами фундамини хона проекти хона анамияй со калидор 250 дар 4.5 мешавад. ана бания бошад 250 дар 1.50 мешавад. ана хонаҳое ки дидесем бародаро и ҳамаш размерош ҳархелай. ана дуташ якхелай тамом 5.50 дар 3 метр мешаванд. и дуташ ана иш 2.5 дар 5.50 ана иш 3.5 дар 5.50 мешаванд. намера общий расходи фундаментша мо ҳисоб кардагем. ҳозир ҳамаша ба шумо гап мезанем бародаро. общий фундамент хона 70.1 пагони метр шидагиай 50 дар 40 рехтагиан. ана семен 65 халта меравад 43 сомони 2795 сомон. арматур 50 дона меравад. арматури 14 кай 20 сомон як донаш 1000 сомон мешавад. ана шебен 1 камаз меравад 600 сомон. қум 2 камаз меравад 300 суми 600 сомон. санг 2 камаз меравад 400 суми 800 сомон. сим 10 килограмм барои армировать кардан 15 суми 150 сомон мешавад. устопули бародаро 1 пагони метри аму фундамина 30 сомони рехтагиан 2103 сомон пули устопули шидагиай. общий расходи фундамент бародаро 8048 сомон дар фундаментш расход шидагиай. анамира бародаро мо ҳисоб кардем расходи подвал, монолити болош ва фундаментш. амира общий расходша баровардагем. подвал 18030 сомон, монолит 24506 сомон, фундамент 8048 сомон. общий расход 50584 сомон то фундаментами хонара расход шидагиай. ана бародаро як чизи дигара мегумтона. ана мира аз шумо мепурсем ки расходи стени ҳамира ба чӣ мо ҳисоб кунем. дар комментарии ҳами видео ма чӣ мемонум савол мемонум. мисол бо ғишти пухта, бо ғишти лоӣ, бо семенблок ва бо пенаблок. ана ҳами саволҳоро мемонум. 4 та савол мемонум. кадом комментарие ки лайки бисёр гирад мо ба ҳаму материал расходи стени ҳамира буроварда ба шумо гап мезанем бародаро.
ин дар комментар мешавад дуроен кадом ҳамун вариантш ки лайки бисёр гирад, мо ҳамура бо ҳамун материал расходи стенаша ва киришара ҳисоб карда ба шумо гап мезанем бародаро. Ана ҳамин буд видеои имрӯзамон. Чӣ хел дидесен? Проекти хубай, беҳтаринай, подвал дора, болош монолит, фундаменам бо материалҳои ҳозира, нархи ҳозира қатъи ҳисоб кардагиай. Анамиай дастгирӣ кунем бародаро, лайк монен ва кадом варианте ки лайки бисёр гирад, мо бо ҳамун шумода расходи стенаша ҳисоб карда метем. Чӣ хел ки диден видеора бародаро? Анами буд видеои имрӯзамон. Хай гуфтум ки мисол вариантҳо ҳастае дар комментария. Кадомеш лайк бисёр гирад, мо бо ҳамун расходи стенаша ва киришара ҳисоб мекунем. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошен, дар канал подписатсия кунен, аз видеои ояндаи мо бохабар бошен. Иншоаллоҳ дар оянда видеоҳои беҳтарина пешкаши шумо мегардонам. Хай дар паноҳи Аллоҳ.